Ассалому алейкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза мо дар бораи рақиби нави Самандар Муродов, сана ва рӯзи баргузории ҷанги навбатии Хуршед Назаров гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шута чайдам кунед, мо боша видеоролика сарф мекунем. Рафтем. Расман рӯзи 25 декабр дар финали Гран-при ACA Young Eagles ҷанговари тоҷик Хуршед Назаров аз клуби Динамит бо ҷанговари чеченӣ Асвад Ахматов ҷанги хича дар вазни сабук баргузор мекунад. Рекорди касбии Хуршед Назаров 8-0 мебошад. ӯ дар охирон набарди худ дар полуфинал Анзор Элгарафиро шикаст дода бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд. Айни ҳол Хуршед Назаров дар Тоҷикистон қарор дорад ва машқу тамринро давом додааст. Рақиби ӯ Асвад Ахтамов дар корномаи варзишии худ 5 ғалаба ва 3 бохт дорад. ӯ дар полуфинали Гран-при Микаил Хусейновро бо қарори ҷудогонаи доварон шикаст дода рохати финалиро ба даст овардагиай. Ҳамакнун рӯзи 25 декабр дар шаҳри Грозный Асвад бо ҷанговари тоҷик Хуршед Назаров дар октагон набард хоҳанд кард. Ба ҷанговари тоҷик Хуршед Назаров омодагии хуби ҷисмонӣ ва рӯҳиро орзумандам. Асос бе ҷароҳат ғалабаро ба даст овардану чемпиони Гран-при гардиданай. Дӯстон, шумо дар бораи Хуршед Назаров чӣ фикр доред? ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависед. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, ба наздикӣ дар ташкилоти Eagle FC дар вазни ниммиёна яъне 77 кг ҷанговари тоҷик Самандар Муродов чемпион шуд ва акнун ба тарафи чемпион таҳдиду даъватҳо ба ҷанг бисёр мешаванд. ҳамин тавр рақиби пешинаи ӯ Абдураҳман Алимагомедов дар турнири Eagle FC 42 ки дар шаҳри Сочи баргузор шуда буд, бар зидди Заур Исаев ҷанг кард ва бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст овард ва ӯ дар мусоҳибаи баъди ҷангӣ ба Самандар Муродов визов партофт ва ӯ гуфт ки мехоҳад бо Самандар Муродов реванш баргузор кунад. суханҳои Абдураҳман Алимагомедов: ман мехостам Самандарро ба ҷанг, ба реванш даъват кунам. чӣ хеле ки дар ҷанги гузашта ҳама медонанд ман касал будам. вақте ки ман гапа гуфтам ҳеҷ ка бовар накарда буд, аммо имрӯз ман нишон додам ки ман беҳтаринам. ман реванш мехоҳам. барое ки дар ҷанги гузашта ман 100% омода набудам ва ман дар раздевалка мехостам аз муҳориба даст кашам, аммо вақте дидам ки толор пур аз мухлисони тоҷикай, нахостам дилшикаста кунам ва буромадам ҷанг кардам. фикр кардам ки ман албатта ғолиб мешавам, аммо қувва дар раунди якум аллакай тамом шуда буд ва дар раундҳои дуюм ва сеюм ман бо характер ҷанга идома додам. ман тайёрам, ман интизор мешавам ва ман ҷиддӣ тайёрӣ мебинам. пас аз суханони Абдураҳман ман шахсан ба хулосае омадам ки Самандар Муродов бо Абдураҳман реванш баргузор намекунад, чунки худи имрӯз президенти ташкилоти Eagle FC Шамил Зауров аллакай рақиби навбатии Самандара эълон кард. ӯ дар мусоҳиба бо журналисти тоҷик Баҳриддин Ҷалолов дар бораи рақиби Самандар Муродов чунин гуфт: Самандар чемпионай, ӯ камарбанда муҳофизат мекунад вақте ки набард кунад ва рақиби навбатии ӯ Имомшафӣ Мухтаров мебошад. агар ӯ ҷароҳат намебардошт, бо рақиби Самандар яъне Максим Швец набард мекард, аммо бинобар аз сабаби ҷароҳат бардоштанаш мо Максим Швецро бо Самандар Муродов ҷанг мондем. албатта ин хушхабарай, аммо ин ҷанг оли ба таври расмӣ аз тарафи ташкилоти Eagle FC эълон нашудааст ва оли ҷанговаро барои ҷанг кардан дар шартнома имзо мондагӣ нестанд. айни ҳол Самандар Муродов дар Тоҷикистон қарор дорад ва барои формаи варзишиша гум накардан машқу тамрин кардестай. дӯстон, шумо ин ҷанга дидан мехоҳед ё не? ва агар ин ҷанг баргузор шава, ба фикри шумо ки ғолиб мешавад, Самандар ё ки Имомшафӣ? ҷавобтонро ҳатман дар комментария нависед. ман бо шумо ҳамаша мехонам ва беҳтариношда лайк мемонам. ва ногуфта намонад ки имрӯз Нурулло Алиев ҳангоми прямои эфир дар саҳифаи расмии инстаграми худ бо мухлисон ҳамсӯҳбат шуд ва кай ба Америка назди лоиқ рафтаншам гуфт. шакли пурраи видеоро дар шабакаи дуюми Мокитаҷ MMA ном дорад тамошо карда метонед. ҳамчунин ссилкаи ин видеоролик дар таги видео дар описание қарор дорад. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони MMA. ба шабакаи мо яъне Нокаут.tg обуна шавед, то ки хабарҳои нав бехабар намонед. ман бо шумо паси видеои навбатӣ мешавам. то видеоролики навбатӣ, хайр.